ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳаду. имрӯзҳо қариб моро интернет пурра иҳота кардааст ва бе интернет худро тасаввур карда наметавонем. лекин барои истифодаи интернет албатта мо бояд маблағ суполем. мутаассифона баъзе нафароне ёфт мешаванд ки роҳи халосӣ аз ин маблағҳоро ҷуста дар охир пушаймон мешаванд. дар шабакаҳои интернетӣ видеороликҳо беҳад зиёданд барои бепул кардани интернет. ин чиз ба симкарта алоқамандӣ дорад. гӯё як қисми симкартаро гирифта маҳкам ё ин ки мебуранд ки интернет бепул мешуда бошад. дар асл чунин нест. чунин видеороликҳо асосан 3-4 сол пеш популярни буданд ва рӯзҳои охир дар шабакаҳои тиктоку ва дигар шабакаҳои интернетӣ боз ҳамин гуна роликҳо пайдо шуданд ва якчанд бачаҳои мо инро истифода карда симкортҳои худро аз кор бароварданд. сабаб надоштани маълумот дар бораи қисмҳои симкарта аст. пас аз ин ба хулосае омадам ки як видеоролики зарурӣ, кӯтоҳ ва маълумоти пурра аз қисмҳои симкартаву вазифаҳои онро пешкаш шумо гардонам. видеоролики мо кӯтоҳ ва пурмазмун буда вақти зиёди шуморо намегирад. аз ҳамин рӯ то охир тамошо кунед, чунки ин шабу рӯзҳо ҳар яки мо соҳиби як ё ду симкарта ҳастем. рафтем. 6-7 сол пеш симкортҳо яклухт буданд. вақте телефонҳои насли навро ширкатҳои мобилӣ пешниҳод намуданд, зарурати ба қисмҳо ҷудо намудан лозим омад. дар он вақт бисёр одамон симкортҳои яклухти худро худсарона мебуриданд ва бисёр аз ин симкортҳо аз кор баромаданд, чунки онҳо нодуруст мебуриданд. хай биёед гапро дароз намекунем, ба фаҳмондани қисмҳои худи симкорт шурӯъ мекунем. симкортҳо низ ба монанди телефон яке пурқувват, дигаре қувватнокиаш камтар аст. инҷо мо якчанд қисмҳоро бо забони русӣ мегӯем ки нисбатан фаҳмотар аст. симкортҳо аз протсессор, оперативного постоянной память, модуль оперативного генератора случайных чисел, модуль оперативного шифрования ва ғайраҳо иборат аст. қисми 1 қисми қуввагиранда яъне питание карти. қисми 2 идоракунии симкорт яъне управление картой. қисми 3 ин идоракунии тавозун яъне баланс дар симкорт мебошад. қисми 4 ва 5 дар якҷоягӣ амал намуда дар симкорт миқдори муайяни рақамҳоро яъне контактҳоро ба танзим ва сабт менамоянд. қисми 6 ин қисме мебошад ки тариқи барномаҳо вазниниро дар симкортҳо муайян менамояд, яъне ҳангоми хотираи симкорт пур шудан хабарро зуд дар экрани телефон пайдо мекунад. қисми 7 яке аз қисмҳои асоситарин дар симкорт ба ҳисоб рафта суръатнокии интернет ва каму зиёдшавии мавҷҳоро идора менамояд. хуб дӯстон азиз, умедвор ҳастам ки аз ин видео барои худ чизе гирифтед. пеш аз он ки як кореро мекунед, аввал дар борааш огаҳ шавед, маълумот гиред ва баъдан иҷро кунед. дар охири видео як чиз дигарро бояд қайд кунам ки аз ин пас шумо метавонед тариқи компания Алабум на танҳо телефонҳои худро ба Тоҷикистон фиристед, инчунин баъзе ҳуҷҷатҳо ва чизҳои худро ҳам метавонед ки ба Тоҷикистон равон кунед. касоне ки бори аввал ба видеоролики мо дохил шуданд ва аз ширкати Алабумро намедонанд ки чӣ гуна ширкат аст, Алабум тӯли солҳост ки ба фурӯши телефонҳо машғул аст. доставкаи телефонҳо ба тамоми Россия бепул чихол стекло падарка дорад. инчунин то Тоҷикистон низ доставка мекунанд. бачаҳои мо аз инҷо пулро медиҳанд ва телефонҳо бошад то хонаи онҳо рафта мерасад. инчунин инструментҳо ва боз дигар чизҳоро низ метавонед аз сайти alabum.com пайдо кунед. маълумотҳои бештар рақам дар рӯи экран ё ин ки силкии сайт дар поёни видео. ҳатман муроҷиат кунед. хуб дӯстон азиз, ин буд ролики имрӯза. саломатии худ ва наздиконатонро ҳифз намоед ва долгои онҳо бошед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда, хайр.